дар литсеи техникии донишгоҳи технологии Тоҷикистон ба номи Осими бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон конференсияи илмии назариявӣ таҳти унвони мушкилоти экологӣ дар ҷаҳони муосир баргузор гардид. Чун анъана чорабинӣ бо садо додани суруди миллӣ оғоз ёфт. Дар конференсия роҳбарият, омӯзгорону хонандагон ва як зумра меҳмонон иштирок доштанд. Зимни баромади худ роҳбари муассиса иброз дошт, ки экология ин дарк кардани иқтисоди табиат, тадқиқоти яквақтаи ҳамаи муносибатҳои мавҷудоти зинда бо омилҳои органикӣ ва ғайриорганикӣ ва компонентҳои муҳит мебошад. Бояд зикр намуд, ки таваҷҷӯҳи зиёди инсоният ба табиат метавонад сабаби коҳиши хатари омилҳои тағйирёбии иқлим гардад. Зеро олимон бар он ақидаанд, ки сабаби асосии тағйирёбии иқлим ин таъсири инсон ба атмосфера мебошад, зеро тамоми заводу фабрикаҳои фаъолияткунанда аз худ моддаҳои заҳролудро ба атмосфера ҷудо менамоянд. Аз ин рӯ ҷавонон метавонанд дар ҳалли ин масъала нақши муҳим бозанд. Бо омӯзиши илм, иштирок дар барномаҳои экологӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти сабз онҳо метавонанд ба ҳифзи муҳити зист саҳм гузоранд. Маврид ба зикр аст, ки тағйирёбии иқлим ин мушкилоти умумӣ башарӣ мебошад, ки ҳалли он ҳамкории тамоми кишварҳо ва ҷомеаро талаб мекунад. Ҳар як инсон метавонад бо амалҳои хурд, сарфаи энергия, ҳифзи табиат ва баландбардоштани фарҳанги экологӣ дар ҳалли ин масъала саҳмгузор бошад. яке аз чорабиниҳои аз ҳама муҳими пешгирии ин проблемаҳои масъалаҳои экологӣ ин баланд бардоштани сатҳи маърифати экологии аҳолӣ мебошад ва ин конференсия албатта ки ба ҳамин самт равона карда шудааст. Чӣ хеле ки гуфтем, мақсад аз конференсияи имрӯза ин баланд бардоштани сатҳи маърифати экологии талабагон аҳолӣ мебошад ва албатта ки чӣ қадаре ки сатҳи экологии аҳолӣ зиёдтар шавад, дар оянда онҳо метавонанд ки саҳми худро дар тозаву озода нигоҳ доштани муҳити атроф албатта саҳмгузор бошанд. масъалаи ҳифзу беҳдошти табиат борҳо аз минбарҳои баланди сатҳи байналмилалӣ аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид гардида, ҷомеаи ҷаҳониро барои пешгирӣ ва мутобиқгардонии бахшҳои мухталифи муҳити табиӣ ва иқтисодию иҷтимоӣ ба таъсири тағйирёбии иқлим даъват намудааст. Дар идома хонандагон дар мавриди риояи қоидаҳои тозагӣ, таъсири инсон ба табиат ва дигар мавзӯъҳои ба экология рабт дошта маърузаҳо намуданд. Яке аз роҳҳои ҳалли дигари масъалаҳои экологии ин замони муосир ба ҳисоб меравад. Одамон бояд аз оқибатҳои фаъолияти худ хулоса бароварда нисбати табиат тарзе рафтор кунанд, ки пеши роҳи оқибати буҳронҳои аз тарафи фаъолияти худ амалӣ шуда истодаро гирифта тавонанд. Барои ин пеш аз ҳама барномаҳои муҳимеро ба монанди нигоҳ доштани афзоиши аҳолӣ, инкишоф додани технологияҳои нави саноатӣ, кофтукови сарчашмаҳои тозаи энергия, баландбардоштани истеҳсоли ғизо, бовасеъ кардани майдонҳои кишт ва ғайраро ба нақша гирифтан лозим аст. Дар ҳудуди кишвар ҳар сол барои амалӣ гардидани муҳофизати табиат ва ҳалли масоили экологӣ тадбирҳои судманд андешида мешавад. муҳофизати табиат тадриҷан ба кори ҳар як фарди солим вобастагии зич дошта, бояд ҳар як фард ба ин диққати ҷиддӣ диҳад.